баробари оғоз гардидани мавсими тобистон кор дар корхонаи Савлати Маҳмуд дар авҷ аст, зеро дар ин ҷо занон бо омода кардани консерваҳои гуногун машғул мешаванд. маҳсулоти ин коргоҳ барои содирот нигаронида шудааст. Пас аз 30 соли машғул шудан бо корҳои мавсимӣ, Боғигул Давлатова соҳиби кори доимиву маоши хуб гардид. То ин дам вай зери офтоби тафсон дар дегҳои калон консерваҳои гуногунро омода мекард. Бо ташкили коргоҳи консервабарории Савлати Маҳмуд дар ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон акнун меҳнаташро дар шароити хуби корӣ идома медиҳад. Ай саҳар то бегоҳ ҳамин шуштана чиндана алов кунӣ маҳкам кунӣ ҳамаш дастӣ буд. Технология ба чӣ қатъия бо хела осонтар шидагиай, хела нағзай, хела пешравӣ шидагиай, хела коромон сабукай. Мо занои хонашин бо соҳиби кору соҳиби ҷои кор шудем, соҳиби маошҳои нағз шудем. Ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Савлати Маҳмуд занони хонашини ноҳияи Ҷайҳунро бо кори доимӣ таъмин кард. Онҳо бо истифода аз таҷҳизоту технологияи муосир бо омода намудани консерваҳои гуногун машғул мешаванд. Дар доираи лоиҳаи ЮСАИД оид ба рақобатпазирии агробизнес дар Тоҷикистон ба коргоҳи мазкур хати пурраи технологияи истеҳсоли консерва ва банду басти он тақдим гардид. То ин дам иқтидори истеҳсолии коргоҳ 500 литр консерва дар як рӯзро ташкил медод. Аз рӯи таҳлили мутахассисон бо ворид шудани таҷҳизоти муосир иқтидори истеҳсолӣ то 10 баробар зиёд мегардад. Технология ки нав омадагии дар мо иқтидор дорем ки як то 5-10 ҳазор консерва маҳкам кунем. ай технологияи нав. Афшураву шарбат ва дигар намуд консерваҳо бо меваву сабзавоти минтақаи Хатлон омода мешавад. Он танҳо барои таъмини бозори дохилӣ равона мешуд. Ворид намудани технологияи нав на танҳо ба иқтидори истеҳсолӣ, балки ба сифати маҳсулот низ таъсир расонид. Масъулини коргоҳ чанде пеш сертификати байналхалқии Рексро соҳиб шуданд. ин ҳуҷҷат дари мағозаҳои Аврупоро барои соҳибкорон боз намуд. Акнун консерваҳои ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Савлати Маҳмуд ба Аврупо содирот мешавад. гузориши Уғлои Раҷаб ва Баҳром Ваҳобов барои барномаи иттилоотии имрӯз.